салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. барои чӣ барса пеш ин хел бозӣ намекард ва барои чӣ онҳо на ҳамавақт ғолиб мебаромаданд? Ва гӯш кунед, боз ин бозӣ дар меҳмонӣ буд ва мо дар меҳмонӣ ҳам ғолиб баромадем ва ҳам бозии хуб нишон додем. биёед имрӯз гап мезанем дар бораи он ки бозӣ чӣ хел гузашт, ки хуб буд ва ки бад ва барои чӣ Барселона ин қадар хуб бозӣ кард дар як хел вақтҳо. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Адини Кисбет мебошад. дӯстон, барои бозам ҳавасманд кардани мо ва тез баромадани видео ба ссилкаи коментария буда даромада моро дастгирӣ кунед ва бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохтатон 6500 рубл туҳфа гиред. Дастгирии шумо, пешравии мо. дар ҳайати асосӣ каме дигаргунӣ шуд. ҳама медонад ки дар хати ҳимоя Фирпо ва Умтити травма гирифтанд ва танҳо Араухо монда буд. Роберто бошад ба мавқеи асосии худ ба нимҳимоя баргашт ва худро дар он ҷо беҳис мекунад. дар бозии пешина низ дар ин мавқеъ баромада буд ва акнун ҳозир бошад аз аввали бозӣ баромад бо ҳамроҳии Бускетс ва Видал. ва аз ҳама асаш он ки ба ҳайати асосӣ Гризманн баргашт. хайрат, мо дар ин бозӣ дидем ки ҳама дар ҷои худаш қарор дорад ва чӣ хел трио дар ҳамла якгафаҳмӣ карданд. логика дар чист? дар ҳамла Суарез ва Гризманн дар болои Месси қарор мегирифтанд, Месси бошад дар поёни онҳо. аммо ин хел прессинг кардан мушкил буд. барои ҳамин дар вақти прессинг кардан Месси ба боло мебаромад, а Гризманн бошад ҷои ӯро мегирифт. ва аз Месси ва Суарез дида Антуан кори бисёр мекунад. аз ҳама осаш он ки ин чиз ба кор меояд. ӯ ҳам метавонад дар ҳимоя ёрӣ диҳад ва ҳам дар ҳамла. бале, ӯ як хел вақт дар вақташ ба пеш намеравад ва дар мавқеи худ қарор намегирад. лекин ин хубияш дар он аст ки ҳеҷ кас ба фланги ӯ ҳамла намекунад. агар боз дар ҳамла трио якдигарро боз ҳам хубтар фаҳманд, то дигар ҳеҷ чиз дар кор нест. Барселона хатогии пешинаи худ алахусус Ситьен хатогии пешинаи худро дар схема ислоҳ намуд. дар бозии пешина Ракитиш ба ҳимоя мерафт ва ҳимоятгарони чапу рост ба ҳамла мерафтанд. акнун дар ин бозӣ ба ҷои Ракитиш Роберто буд ва ӯ дам ба дам ба ҳимоя намерафт. буданд ҳолатҳое ки ӯ дар қафо буд ба як шарте ки ҷои Албаро пур кунад. лекин дар ин бозӣ бисёртар Бускетс нақши ҳимоятгари сеюмро имбозид ва ҳамин хел модели гибридӣ ба вуҷуд омад ки Роберто дар ҳамла моментҳои хатарнок эҷод мекард ва дар аввалин дақиқаҳои ин чиз ба мо натиҷа овард. аммо ин хел модел минусам дорад. вақте ки Алба ба пеш меравад ва Роберто ҷои ӯро пур карда наметавонад, дар ҳимояи чап шикофии калон ба вуҷуд меояд. голи якуми ВИЛЛАРЕАЛ ва бисёри ҳамлаҳои онҳо аз фланги Алба буд. дар фланги Самиду низ ҳамлаҳо буданд, лекин он қадар бисёр не. барои он не ки Самиду хубтар ҳимоя мекунад, не. барои он ки Алба бисёртар ба ҳамла меравад ва дар вақти контрҳамлаи рақиб ӯ дар вақташ ҷои худро пур карда наметавонад. Самиду бошад ба пеш он қадар намеравад, дар миёна меистад ва ҳама вақт дар вақташ ҷои худро пур мекунад. ин чиз маънои онро надорад ки Самиду беҳтар аст, просто дар ҳамла мо ӯро кам мебинем. дар умум ин сохтор ба кор омад. бале, танҳо дар як бозӣ, лекин дар бозии оянда мебинем чӣ хел ба кор меояд. ва боз қайд мекунем Серхио Роберторо ки ӯ ба ҷои Иван Ракитиш баромад. дар бозии пешина мо ба ҳамин хел схема бозӣ кардем, аммо Роберто бисёртар ҳамла мекунад. намедонам ин дастурҳо аз тарафи тренер буд ё ин ки Роберто камкам сараш вайрон мешавад ва ба пеш ҳаракат мекунад. ба фикри ман дастури тренер буд, барои он ки дар модели бозӣ дида мешуд. сеюм ҳолат, мехоҳам Самидуро қайд кунам. ӯ дар қисми майдони худ аз рақиб тӯбро гирифта наметавонад, лекин дриблинги хуб ва бо ҳамдастагонаш якдигарфаҳмии хуб дорад. дар нифси майдони рақиб бошад, баръакс аст. ӯ аз рақиб тӯбро мегирад, лекин дриблинг ва бозии хуб нишон намедиҳад. Нелсон бояд ин чизҳояшро соз кунад. на илалазӣ, на улалазӣ. дар аввалин голи Барса ман ду моментро аҳамият додам. баромадани беҳтарини Роберто ки бо ҳамдастааш хуб бозӣ кард ва тӯбро ба ҷаримаи рақиб кашонда овард. ва бале, паузаи Жорди ки бо минатдори ӯ ду ҳимоятгари Виллареал дар пеши ӯ қарор гирифтанд ва ҳамин хел дар хат калидори калон кушода шуд. ин пасро бояд Гризманн ба самар мерасонид агар пои ҳимоятгар намебуд. гол ба дарвозаи Барса бошад аз хатогиҳои худи Барса сар шуд. Самиду дар нисфи майдони рақиб тӯбро гирифт ва ба Месси пас дод. ӯ бошад қарор баровард ки тӯбро ба Самиду бар нагардонад. ба ҷои ин ӯ интизор шуд ки ба Суарез пас диҳад. баъди ин Виллареал ҳамлаи худро сайр кард ва гол зад ва боз аз линияи офсайд. Пике линияи офсайдро иҷод кард, аммо Ланглей дар вақташ он ҷоро тарк накард. ҳимоя ҳоло ҳам ба дараҷаи олӣ нест.
барселонаи ҳамавақта ки моро бо доруи валидол омӯхта кардааст. Агар ту мухлиси барселона бошӣ ва дар хонаи худ доруи валидол ё ин ки дигар доруҳои оромкунандаро надошта бошӣ, то ту мухлиси ашадӣ нестӣ ё ин ки на ҳамавақт бозиҳоро тамошо мекунӣ. Ин як намуди минуси схемаи нав аст, ки ба рақиб иҷозат медиҳад ки тез ба контрҳамла барояд. ҷамъи он ВИЛЛАРЕАЛ озодона бозӣ кард ва ба Барселона иҷозат дод ки ҳамла кунад. Агар ба монанди дигар дастаҳо ҳама дар ҳимоя мешиштанд, худо медонад чӣ гап мешуд. Барои ҳамин дар ин ҷо савол ба миён меояд. Агар мо дар оянда бо дастае бозӣ кунем ки ҳамавақт дар ҳимоя шинад ва дар дастаи худ дар ҳамла бозингарони тездав дошта бошад ки контрҳамла карда тавонанд, дар он вақт Барселона чӣ хел бозӣ мекарда бошад? Ба фикрам ин хел дастаҳо ба мо хело ва хело мушкилии калон меоранд. Дар дуюм гол се ҳолат маро хурсанд кард. Паси ҳавоии Тер Штеген дуюм ҳолат бошад чӣ хел Месси тӯбро бо кундаи синааш қабул кард ва чӣ хел ӯро ба пеш бурд. Сеюм бошад ин зарбаи худи Суарез мебошад. Дар ин ҷо ҳатто савол надорам. Эффекти Суарез дар ин хел ҳолатҳо ба кор меояд. Барса дар якум тайм бе ин ҳама моментҳои хуб дошт, аммо онҳоро ба самар расонида натавонист. Биёед акнун аз шумо мепурсам, кадом гол зебутар буд? Голи Суарез ё ин ки ана ин голи Гризманн ки баъди паси Месси зада шуд? Лео як-якбора дар пеши худ се бозингари ВИЛЛАРЕАЛро ҷамъ кард ва дар ҳолати даркорӣ камтарак ба қафо пас дод ва Антуан бошад бо зарбаи сабуки худ тӯбро ба дарвоза равон кард. Голи Гризманнро мебинам, даро голи Месси ки ба дарвозаи бети зада буд ба ёд меорам. Агар шумо бо ёд дошта бошед, бале аз Лионел Месси камтар зебутар буд, лекин ҳар ду ин голҳо монанд буданд. Гап дар чи аст? Ба ёд доред Гризманн гуфта буд ки дӯст медорад ба бозии Месси нигоҳ кунад ва зарбаҳои ӯро иҷро намояд. Ин суханҳоро ӯ баъди бозии Бетис гуфта буд. Дар он ҷамъ ӯ голи зебо зада буд ба монанди Месси ва ӯ гуфта буд ки ӯ инро аз Лионел Месси омӯхтааст. Акнун нигоҳ кунед, дар ин ҷо ҳам мумкин ӯ аз Лионел Месси бошад. Дар умум агар мо Гризманнро як сезони дигар дар даста нигоҳ дорем, то ҳамаи корои Лионел Мессиро нигоҳ карда ба мошини голзанӣ бадал мегардад. Барои он ки чӣ хел Гризманн ӯро копировать мекунад ва онро дар майдон иҷро мекунад, дар уровни баланд аст. Дар ин замина боз маро чӣ хурсанд кард то ин ислоҳ шудани хатогиҳои Ситен дар замина? Ӯ ҳама заминаҳоро дар вақташ кард ва ҳамон бозингароро даровард ё ин ки баровард ки ба ин чиз ниёз доштанд. Ҷамъи ӯ ин заминаҳоро ба позитсия накард, балки ба нигоҳи бозӣ. Ва бале дар дақиқаҳои 60-ум Суарезро ҳам иваз кард. Ман хаёл кардам ки ин гапро ҳеҷ вақт намегӯям, лекин ин чиз рух дод. Ҳам Фати ва ҳам Пуч ба майдон баромаданд ки онҳо аз ҷиҳати тару тоза будани худ бозиро дар ҳамла дигар карданд ва ҳатто ба Пике истироҳат дод ва ба ҷои ӯ Араухоро сар дод. Бале ин хуб аст ки Ситен хатогиҳои худро ислоҳ намуд, лекин дар ин ҷо як гап аст. Ҳиссои бозӣ 3-1 буд ва дар майдон ҳамаи чиз хуб рафта истодааст. Барои ҳамин ягон муъҷизаи дигар лозим набуд. Ин хел заминаҳоро дар вақти будани Эрнесто Валверде низ карда мешуд. Ба ман шавқовар аст дидан оё Ситен ин хел заминаҳоро дар вақте ки даста мусовӣ бозӣ дорад ё ин ки мағлуб шуда истодааст мекунад ё ин ки не. Дар дигар бозиҳо вақте ки Барса дар ин хел ҳолатҳо қарор дошт, ивазшавӣ набуд. Ё Ситен хатогиҳои худро ислоҳ намуд ё ин ки ӯ бозӣ ба ӯ иҷозат дод ки ин хел заминаҳоро кунад. Аҷиб аст ки дар ин хел бозӣ Лео Месси гол назад, аммо ӯ ду паси головар дод ва наздик аст ки пасҳои головари худро дар як сезон ба 20 расонад ва ин хело натиҷаи хуб аст. Ин дастовар характери ӯро ҳамчун капитани даста нишон медиҳад. Барса дар ин бозӣ 9-ум голи худро зад. Агар офсайд намебуд, то инро Месси мекард, аммо ин корро Ансу Фати кард ва ӯ ба ин голаш нишон дод ки насли Барселона рӯз то рӯз иваз мешавад. Фати дар вақти голзаниаш шанс дошт ки тӯбро ба Месси диҳад, аммо ӯ ин корро накард ва ба худ бовар карда тӯбро ба дарвоза равон кард. Ва он фикр дорам ки Лео аз ин чиз хурсанд шуд. Ҳозир ман ба шумо баҳои бозингаронро дар ин бозӣ нишон медиҳам ва шумо бозингари беҳтаринро дар комментария нависед ва шумо бо лайки худ интихоб мекунед ки кӣ беҳтарин бозингар буд. Дар умум чӣ дидем? Бозии беҳтарин аз тарафи даста. Бале барои қаҳрамон шудан шансамон кам шуд, барои он ки 4 хол ин зиёд аст ва Реал дар пеш бозии мушкил надорад. Агар мо дар ҳар бозӣ анами хел бозӣ нишон диҳем то ҳамаи холҳоро ба даст биёрем, ин хуб аст, лекин ҳозир на ҳамаи чиз аз мо вобастагӣ дорад. Ба ин хел бозиҳо мо ба Лигаи Чемпионҳо тайёрӣ мебинем. Бале дар он ҷо низ мо шанси кам дорем, лекин ин Лигаи Чемпионҳост ва кадом даста дар ин ҷо ғолиб нашудааст. Дар маҷмӯъ шумо фаҳмидед ки ғолибияти шабона
бозибонои мо дар чӣ буд, дар куҷо хатогӣ буд ва дар куҷо не. Ва мо мехоҳем бинем ки дар дигар бозиҳои ин схема чӣ хел кор мекунад. Масалан дар бозӣ бо Испаньол дерби Каталония. Бале Испаньол дар охир аст, лекин донед ки онҳо агар ин бозиро дар Барселона боидиянд, то ба секунда бе мераванд. Барои ҳамин он бозӣ хело мушкил мегузарад. Ба ҳамин тамом дӯстон, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.